дастрас кардани наворҳои бозии суперҷоми тоҷикистон аз ин минбаъд осонтар шуд ва хушбахтона чунин наворҳоро мо аз бойгон пайдо карда тавонистем. дар оғози мавсими соли 2015 барои суперҷоми тоҷикистон чемпион ва барандаи ҷоми мамлакат дастаи истиқлол ва хайри ваҳдат дурандаи медалҳои нуқраи чемпионат ба ҳам дидор анҷом доданд. 5 апрели соли 2015 буд бори аввал ғолиби суперҷом аз зарбаҳои пеналти баъди бозӣ муайян гардид. ҳамон вақт шарҳи мо чунин сурат гирифта буд. пеш аз ҳама ба эълон ё рекламаи радиои ховар ки як нав пешгӯӣ барои ин бозӣ буд таваҷҷӯҳ карда баъдан ба шарҳи ин бозӣ рӯй меорем. варзишгоҳи марказии пойтахт, ҷоми олии футболи тоҷикистон, истиқлол, душанбе, хайр-ваҳдат токунун ягон дастаи кишвар чемпиони секаратаи мамлакат истиқлолро дар соли 2014 ва 2015 мағлуб накардааст. хайри ваҳдат аз қабили дастаҳоест ки метавонад ҳамаро дар ҳайрат гузорад. он тавре ки пешгӯӣ шуд бозӣ ҳамон тавр ҷараён гирифт. хайри ваҳдат аз оғози бозӣ ба хати дифоъ аҳамияти бештар дода ҳамлагарони истиқлолро намегузошт ки ба сӯи дарвоза зарбаи аниқу нишонрас зананд. дарвозабони дастаи хайр миралӣ муродов қаҳрамони ин бозӣ буд. маҳз ҳунарнамоии ин дарвозабон ба футболбозони истиқлол ки дар мусобиқаҳои имсола ба дарвозаи ҳарифонашон на камтар аз 4 тӯб заданд нагузошт ки хайрро ба шикаст рӯбарӯ кунанд. имсол аллакай хайр дар ҳамин майдон дар бозии ниҳоӣ барои ҷоми федератсияи футбол аз истиқлол бо натиҷаи 5-1 мағлуб шуда буд. шояд набудани сармураббии дастаи истиқлол мубин эргашев ки барои таҳсил ба испания сафар кардааст ва капитани даста дилшод восиф ки лат бардоштааст ба ҳунарнамоии дастаи истиқлол таъсир карда буд. бозии истиқлолиҳо мисли пешин ҳадафрас намешуд. лаҳзаҳои голзанӣ буданд. бледа аввал метавонист ҳисобро кушояд, сипас зарбаи сахти хуршед маҳмудов дар дақиқаи 10 ба сутуни дарвоза бархӯрд. зарбаи фатҳуллоевро мирали муродов баргардонд. хулас то дақиқаи 40 ба соҳибони майдон дастаи истиқлол муваффақ нашуд ки бартарии худро бо гол анҷом диҳанд. ниҳоят дар дақиқаи 40 баъди паси хуби бледа родригес хуршед маҳмудов бо зарбаи сахт ҳисобро боз кард. 4 дақиқа пас ба фатҳуллоев муваффақ шуд ки сари роҳи худи муҳофизатгаронро фирефта голи дуввуми дастаи истиқлолро ба самар расонад. хайр дар нимаи аввал танҳо як маротиба ҳамлаи хатарноки худро ташкил карда тавонисту халос. қисми аввал бо ҳамин натиҷаи 2-0 ба нафъи истиқлол ба поён расид. дар қисми дуввум футболбозони хайр маҷрои бозии худро тағйир доданд. акнун футболбозони ин дастаро бештар дар хати ҳуҷум дидан мумкин буд. меҳроҷиддин музаффаров дар танҳоӣ барои хати муҳофизати истиқлол мушкилӣ эҷод мекард. дақиқаи 69 аввалин зарбаи пурхатар ба сӯи дарвозаи николас соши. меҳроҷиддин музаффаров ҳисобро тағйир дод. ин бозингари ҷавоне ки бо сабабҳои норӯшан аз ҳайати дастаи мунтахаби то 19-солаи мамлакат берун шуда буд, дар назди мухлисони дастаи хайр қаҳрамонӣ мекард. баъди 18 дақиқаи дигар меҳроҷиддин музаффаров бори дигар бо зарбаи гулуламонанди худ дарвозаи истиқлолро нишон гирифта ва ин зарбаш ҳам бо гол ҷамъбаст шуд. натиҷаи мусовӣ ки ягон нафар мухлис ва коршиноси соҳаи футбол дар тоҷикистон пешгӯӣ накарда буд ба амал омад. бо иваз кардани бозингарон мураббиёни ҳарду даста дар ҳунарнамоии дастаҳо дигаргунӣ ворид карданд, аммо дар қисми дуввум ва 2 қисми иловагӣ ҳисоб тағйир наёфт ва сардовари ин вохӯрӣ Насрулло Кабиров барои муайян кардани ғолиб силсилаи зарбаҳои 11 метраро таъин кард. Нуриддин Давронов, Баҳодур Шарипов, Парвиз Умарбоев, Меҳроҷиддин Музаффаров, Фатҳулло Фатҳуллоев, Муҳсин Парпиев ва Умед Шарипов дар задани зарбаҳо ҳамтон надоштанд. аммо бледа Родригес аз истиқлол, Акмал Сабуров ва Далер Шарипов аз дастаи хайр ба ҳадаф нарасиданд. Акмал Сабуров ва Далер Шарипов аз бозингароне ҳастанд ки малакаю маҳораташон аз дигарон болотар аст, аммо хато карданд. ҳамин тавр дар задани силсилаи 11 метраҳо истиқлол бо натиҷаи 6-5 ғалаба карда маротибаи панҷум соҳиби ҷоми олии Тоҷикистон гардид. ба ғолибон ва иштирокчиёни вохӯрӣ медалҳо тақдим шуданд. ёдрас мешавам ки аз соли 2010 инҷониб бозиҳо барои суперҷом гузаронида шуданд ва танҳо соли 2013 ба Равшани Кӯлоб муяссар шудааст ба Регари Тадас бо натиҷаи 2-1 ғалаба карда барандаи ҷоми олӣ шавад. дигар истиқлол соли 2010 бар Вахш 2-0, соли 2011 ба Регари Тадас 1-0, як сол пас бо ҳамин даста бо ҳисоби 2-1 ва соли гузашта ба Равшани Кӯлоб бо нишондоди 5-0 пирӯз шудааст.